салому дуруди бепоён ба ҳамватанони азиз. бе омӯхтани илм наметавон одаму олим буд. шахсе ки илм надорад аз роҳи омӯзишу ақлу идрок бехабар аст. дар зиндагӣ на ҳамаи инсонҳо бофазланд ва илм меомӯзанд. шахсоне ҳастанд ки илм меомӯзанд вале дар ҳаёт амалӣ намесозанд. олим шудан осон вале одам шудан мушкил. ман муроҷиате доштам ба табибони тоҷик. чаро шумо ба монанди табибони Ҳиндустон, Эрон, Россия ки айни ҳол бештари беморони фалаҷ, онкологияро ба ин кишварҳо бо маблағҳои калон барои табобат мефиристанд ва аз дасти шумо барои чӣ намеояд? агар ин хел бинем, бештари онҳо, мисол гирем Ҳиндустон, бештари онҳо дар Тоҷикистон аз худ кардаанд. шумо низ метавонед пас аз хатми донишгоҳ илми худро барои чунин дардҳо дар дигар кишварҳо сайқал дода аз худ намоед ва ба Тоҷикистони азизи худ баргашта дардмандонро давор бахшед. ҳам хайр мешавад ва ҳам даромади хубе ба даст меоред. пас биёед дар талаби илм бикӯшем ва ҳамеша омӯзем, дастнигари дигарон нашавем. абуалӣ ибни Сино дар китоби Алқонун ба тарзи сода мухтасар баён кардааст тамоми табобати инсониро. бо чӣ қадар азобҳо илми тибро ӯ асқот мекунад. дар замони имрӯза табибони мо қариб аз ҳамаи таҷҳизоти навбаромад таъминанд. фақат бояд илм омӯзанд. ба мардуми тоҷик агар худи табибони тоҷик кӯмак расонанд, ин хеле ҳам арзон ва ҳам ба фоидаи худи ватан аст. чу ранҷ бар натавонӣ гирифтан аз бемор, кадом зи рафтану пурсиданаш дареғ мадор. ба мардуми тоҷики азизам саломатӣ бардавом ва аз худованд талаб мекунам ҳатто дарди сарашонро набинам.